ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза навордам шумода фақат киртои фасони дубайски нишон метиҳам. Абая кирта баъд акция рафтистаи духтаро. Ино ҳам доставка доранд ва ҳам бисёр чизошона арзон кардагиян. Метавонанд биёен ай пеш бинен. Инами намудора диден? Аз 1300 сомон то 1600 сомон аями ряди боло. Бинен чихе хушрӯ моделои фасон. Иҷа бозори Корвонай тарафи пажарка якум ряд мешавад. Яди магазинои шишагӣ, магазини рақами 104 Камила Абая навистагиаи духтаро. Ма рақамои савдогарам мемонам каседа ки доставка дар корай. Доставкаам доран. Охира бинен духтаро чихе хушрӯ моделои фасон. Ина аз 1300 сомон то 1600 сомон инами қисм. Ана баъдан иҷа давози абаяҳои 600 сомаям доранд, 550 сомонаям доранд ва ёшам нишонтон метиҳам. Дар рафти навор тамошо кунед. Баъд инчунин инам хеле новинкаҳои фасон омадагиай. Якта ба якта нишон дода нархоша гаптон мезанам. Ина тамошобино куртои тоза дубайски кори дастӣ. Ира бинен чихе хушрӯ модели ҳозира 950 сомон бо арзон мешава. Ай пеш биёен. Хушрӯгишона бинен чанд та рангай бо. Размеро ҳамаш ҳаст духтаро. Марҳамат биёен нами магазини Камила Абая. Боварӣ дору маъқултон мешава. Мана остинакош дамам хе кори дастӣ. Мана ана ин моделам духтаро 950 сомона иша бинен. Иам кори дастиай. Мана инамино ҳамаш кори дастӣ тоза бори Дубай. Духтарако рақамошон дар рӯи экран ҳаст. Ай бо арзон мешава. Нависеншона ватсапшон да. Касе ки мисол имконияти омадан надора ай пеш дидан метавонен ки бо чӣ кунен хичонда нависен мефаҳмонатуна. Иш чанд сомон? Ишам қахшвае. Иш 1000 сомон ай духтаро. Шарфшкати ая? Иш шарфшкати духтаро. Балх. У куртоям доштан шарф? У куртое ки ман нишон додам ози духтаро 950 сомоно ҳама шарф доранд. Мана рабин. И ранг ҳам хушрӯай ки фиолетовый баландай. Наворда дигар хеле омадеста ин рангаш. Лекин аз пеш дигарай. Ана баъд кабути вай доранд. Мана инамуд. Рабин. Сиёҳ доранд. Инамино ҳамашон 950 ҳазорам хеле ана нархошон. Сери цветам дора. Ҳам куртоошон хушрӯай духтаро интихобш беҳад зиёдай. Мана бо метавонен хитон омада ай пеш бинен. Ира бинен охе. Аҷоибот. Фасон ҳамаш фасон духтаро. Серша бубинен. Мана. Хулас беҳтарин нуқтаи савдо агар куртои хушрӯ харидани боша ин куртои фасоне ки ҳеҷ ке надора пас анами Камила Абая биёен духтаро. Ина ёша бинен. Ё чандан хоҳарҷон? Ина инам до. Ино аз 1400 то 1600 сомона будай духтаро. Мана диден? Королевский бархтанош. Мана кори дастӣ ҳамашон кори дастӣ дора. Духтаракое ки куртои инам хеле қиматӣ дар кор боша, куртои хушрӯ дар кор боша нависеншона. Ана инам дош балхан духтаро. Бархатнаю балхшан. Нархшон 1300 сомонай. Мана аз ин чанд та рангая. Инами рангои ҳаминай. Мана сиёам дора, бардовуям дора. Бисёр ҳам хушрӯ. Ана ба духтаро новинкаҳо бо ина намудош омадай. Ина абаяҳора бинени қохшрӯа. И дасти шумо будаги чандай? 1600 сомон. Мана тоза королевский бархтай материалшон. Ана ино аз ду тараф кори дастӣ. Сангчошона бинен оригинал. Марамад размеро ҳаста. Инами борои необычный дар кор боша, хушрӯ дар кор боша биёен. Ино доран ина и тараф куртошона бинен аз 1400 сомон нархш то 1600 сомоная. Мана фасон ҳамаш моделои новинкаян. духтаро бовар кунедам қахшрӯан ино ай пеш. Намедонам видеода чӣ хеле дидестен шумо, леки ай пеш беҳад фасонан. Ира бинен бо. Мана размеро ҳамаш ҳастай.
бо скидка дора. Касе ки ай пеш меояд бо скидка дора духтаро. Ана ин қисма бинен, ина ёям куртои хушрӯа. Ино чандан? 1200. Ана инам доша бинен 1200 сомон, чанд та ранг дора. Рангошон ай пешам хаси сочни хушрӯа духтаро. Дар навор дигар хел омадастай. Пешаки шумо да гап занам, блеск доран материало бо. Мана. Ана ин чандай? Ана ин модель ҳози мода шидагай. Кам монда ялакай бори навай, ҳама гирифтестай. Чанд та ранг дора 900 сомонӣ. Мана бори Дубай. Иҷа ҳамаш бори Дубай духтаро. Мана ин рангшам ҳаст. Бори нав. Ана ино чанд? Аз ин тарафистум 1350 сомон духтаро. Ана ин намуда бинен. Касоне ки скромнитар мехоҳад, бенигин мехоҳад, ана ин модель. Баъд иша бинен, иш вообще аҷоибот 1500 сомон. Мана ози ай пеш ма остин шашмода нишон дисем. Чӣ хелай? Мана ҳамаи ҳамин кори дастӣ духтаро. Материалошонам тозаяй. Мана биёен бо нақстар мешавад тамошобино. Барои хутун хушрӯ ба ҳазур тамошо карда интихоб мекунен. Аз ин сабзам будаям, ну сиёе ки оз нишон додем. Сабзшам ҳаст. Ино чанди? Инам хушрӯам. 1500. И тарафам аз 1400 то 1600 сумаи нархш. Моделои новинка. Анами тарафам духтарако аз 1400 сомон то 1600 сомонай. Ина моделои новинкан, ҳамашун бархтои ҳамисола. духтаро чӣ хеле ки дар аввали навор ма гуфтум, нархошон аз 550 сомон сар мешавад то 700 сомона. Иёра бинен чӣ хушрӯ тоза бори Дубайай, ҳамроҳи шарфошонай бо. Мана ҳамаш кори дастӣ доран. Биёен бо аз наздик бинед, беҳтар мешава. Мана интихобшонами қабисёр аеҷада диден. Ҳамаш абаяву ҳиҷобҳои Дубай. Бори новинкаян ҳамашон. Манай фасонора бинен чӣ хушрӯ. Ҳам шарфш дар фасонай, ҳам худи абаяда. Хулас инами хел куртои хушрӯ абаяҳои фасона метавонен иҷада пайдо кунен бо нархи арзон духтаро. Бо биёен бо нақсар мешавад. Чӣ хеле гуфтум интихобшон бисёрай. Ин қадар интихоб ама то ҳозир дар ягон ҷо надидам духтаро. Барои аввал шумоям биёед нағз мешава, мебинен ки чӣ хел интихоби васеъ доран. Мана ҳамаи ҳамино бори Дубай. бори дигар такрор мекунем. Ин навор аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, ряди магазинои шишагӣ мешавад духтаро. Магазин рақами 104, Камила Дубай. Камила Абая. Мана хулас духтарако, ина ин абаяҳои аз 550 сомона то 700 сомона бо ина давом дора интихобш. Бинен намино ҳамаш ҳамие ки нишон додистем, нархошон аз 550 сомон то 700 сомонай. Мана ҳамаш хушрӯ духтарако. бозори Корвон буди навор, тарафи Пажарка, якум дарвоза, якум ряд, ряди магазинои шишагӣ мешава. Инами 104 Камила Абая. рақамҳои телефоншон дар рӯи экран ҳастай. Метавонен дар бораи доставка, метавонен дар бораи мисол скидкаҳошон бо аз худшон маълумоти бештара гирен. хулас навори имрӯзаи мо бо ҳамин ҷамъ бас мешавад. хайр, саломат бошед.